боиси хушнудии сарфарозӣ аст ки имрӯз корвони китоб асари безаволи шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ бо теъдоди зиёда аз 66 000 нусха китоб ба ноҳияи кӯшониён расид. оғози тақсимоти ройгони шоҳасари безаволи ҳаким абулқосим фирдавсӣ шоҳнома ки бо иқдоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон барои аҳолии тоҷикистон рӯи кор омадааст, дар ноҳияи кӯшониён роҳандозӣ гардид. дар муассисаи таълимии рақами 12 ноҳия барои аҳолии 8 ҷамоати шаҳраку деҳот китобҳо тақсим гардида ба ҳар як хонадони ноҳия расонида мешаванд. барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани тақсимоти китоб роҳбарияти ноҳия аз кору фаъолияти китобдорону китобдӯстон дидан карда таъкид доштанд ки ин асари безавол тӯҳфаи сарвари давлат ба соҳибони худ расонида шаванд. ин иқдоми наҷибонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида шуда аз арҷгузории осори инсонпарваронаи гузаштагони тоҷику форс хоса шоҳномаи безаволи абулқосим фирдавсӣ башорат медиҳад. шоҳнома ҳадияи қисмат аст барои мардуми тоҷик. шоҳнома осори гаронарзиши халқи тоҷик аст ки асрҳои аср дар адабиёти ҷаҳон то ҳол мақому шону шӯҳрати худро гум накардааст. борҳо аз ҷониби олимону адабиётшиносони рӯи дунё хоса олимони маъруфи ғарбу шарқ борҳо шоҳномаи мо таҳлилу таҳқиқ гардида бо забонҳои гуногуни дунё нашр шудааст. дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистон худшиносию худогоҳӣ ҳифзи марзу буми кишвар эҳёи анъанаву оинҳои пешин арҷ гузоштан ба осори адибону олимони гузаштаи халқи тоҷик бо сиёсати илму адабиётпарваронаи сарвари давлат ҷараёни тоза пайдо кард. вобаста ба тақсимоти тӯҳфаи сарвари давлат роҳбарияти ноҳияи кӯшониён дар ҷамоати деҳоти ориён ба як қатор оилаҳои намунавӣ ва собиқадорони меҳнат тӯҳфаи сарвари давлатро тақдим намуданд. шоҳнома барои шинохти имрӯзу гузаштаи халқи мо роҳнамост. имрӯз сокинони ноҳия ин тӯҳфаро хеле нек қабул карда дар мисоли шоҳномаи безавол бар ин асарҳо ба олами гузаштаи ниёгони худ ошно мешаванд. дар ин рӯзҳои фараҳбахш ворид шудани ин шоҳ асари бузург барои тамоми сокинонаш хоса барои аҳли зиё басо фараҳмандиву шукӯҳмандӣ овард. албатта аз ҷониби роҳбари давлати мо баъди нашри тоҷикон бознашр шудани шоҳнома ва ройгон тақдим намудани он ба ҳар як хонадони тоҷикистонӣ бори дигар аз иқдоми миллатдӯстонаи халқи тоҷик ва сарвари ояндабини он дарак медиҳад. аз иқдоми президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мавриди ба ҳар як хонадони тоҷик тӯҳфа намудани шоҳномаи фирдавсӣ ва баргузории озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар соли 2026 сокинони ноҳияи кӯшониён изҳори шодию сипос мекунанд. ҳадаф аз тақдими асари безаволи шоҳнома дар он аст ки мардуми фарҳангдӯсти тоҷик бори дигар аз гузаштаи пурғановати худ огоҳии боз ҳам бештар ёфта ба қадри давлатсозию давлатдории дирӯзу имрӯзаи сарзамини аҷдодӣ ва арзишҳои истиқлоли давлатӣ дар замони муосир бирасанд. ҳасанзода гулизор, далери шариф, намозали эргаш, ахбор, ноҳияи кӯшониён.